салом алейкум бародарои азиз, нигоҳ кунед. Хуб, ҳамин аксия кунид аҳамият доден модда шидаги озӣ. Дига соҳибкорорам хай корами хеда як кас меомӯза бо як кас дига. Ҳамин ширкате ки ҳаҷ сентер мо рекламаш мекардем ва иншааллоҳ ки ҳамроҳи ҳамин ширкат худмам сафар дорум моҳи шарифи Рамазонда. Бо як аксияи дига сар додай. Недавно я аксия сар дода буд $850. Ин ҳозир бо я аксияи дига сар додай. Хоб барои гражданинои Россия, кадоме шаҳрвандии Россияро дора, $1350 33 рӯза, яъне як моҳу 3 рӯз. Ҳамин як моҳи шарифи Рамазона ай аввалуш то охирша мақсад ҳаҷ мекунем. Ана ай Москва некем через Дубай мерава. Ман ами я история дар ҳама гапа гуфта натонистам да. Ёд нагирифтам ина. Нигоҳ кунед. $1350 ай Москва барои гражданинои Россия 33 рӯза, 33 рӯз ҳаҷ мекунем. Хоб ай аввали моҳи шарифи Рамазон то охирша. Ана сафар ай Москва через Дубай. Билет ай Москва через Дубай ай бародаро. Нагуфта намонам ки дар ҳамин $1350 хурду хӯроктон, гасницаотон, пули раҳпулитон, пули билети туда обратнатон ҳамаш дохил мешавад. Ҳамаш дар дарини ҳамин пул дохил мешавад. $1350. А кадоме ки шаҳрвандии Тоҷикистона доранд $1550, $1500 мешавад. хай $1500 ваям ҳамаш дар даринаш дохил ай ҳамин хурду хӯрок, гасница, раҳпулиш ҳамаш дар ҳамин пул дохил.